Ҳама кас асозин хубин, саломатиётон хуб, нас хуш омаден ба эфири мо. Кани камтар духтарако ҷамъ шавем, баъд вай мекунем, савол ҷавоб мекунем. Духтаро лозима поделиться к нам эфиром, Катя. Так. Алхамдулиллах. алейкум ассалом. Созен хубин, зуроҷон, саломатиётон хуб, нас хонангиё, аҳли оила ҳама хубан? Чӣ ҳол дорен? алейкум салом. Усмон Созен, саломатиётон хуб, нас? Барои чӣ эфирҳои ман нишона додастед? Чанд кас ҳастен? ҳамеша васул шумо Созен. Алҳамдулиллаҳ Созен хубем. Намеҷа як эфир сартем. Гуфтам дар комментария бисёр савол ҷавоби зиёд шид. Мегӯянд барои чӣ угрожаят кардастанд, чӣ ба угрожаят мекунанд, ай кадом сабаб. Ва я бо якта дигар видео кунам, ака слишком безеби бад мешавад, типа кашола када гаштагӣ барин. Да эфир кунам, гуфтам касе саволошон айтян, ҳамиҷа сразу ҳамашона саволошонда ҷавоб мегардонам, барои чӣ угрожаят кардастанд, ки угрожаят кардастанд, ай кадом сабаб угрожаят кардастанд. номрота я духтар да додам, я телеграм добавит кун баъд. Майли добавитш мекунам. Часпидест чӣ ба намедонам духтаро, YouTube VPN кати кор кардастай ку. YouTube VPN кати кор кардастай духтаракои хушру. Чӣ гапу хабар? Шаҳрон Созен хубен, саломатиётон хуб, нас тинҷӣ намеҷа штем охе. Гуфти шавҳарам ки тинҷ гашта наметавонӣ занак. Тинҷӣ бошад ба хайрай охир. Тинҷӣ ба хайри намеҷа мардуми намехеле гапу чап кати охе телефон када бовар кунен, напрямой телефон кадан намехеле угроза кадан. Дар комментария бисёриётон савол доден, ҳамуда эфир кадам. Дар эфирам духтаро видеома ки диден? Дар эфирам мекуме, дар каналам видеома ки дид? Пешай новостиро бировардан ки угрожаят кардастанд, пешай ҳама якта видео бировардагим дар бораи ами хитои нарх навош. Ҳақиқата гуфтагим, ай пишти ами угроза сар шид, бовар кунед. Телефон кадан, якам прямой телефон кадан, гуфтанд ки видеото удалит ка. Баҳона кофтестан, мегӯянд ки дар уҷа ту номи мара гирифтагӣ, дар уҷа ӯ историяи маҳай, дар уҷа эхелии маҳай. Ай ҳами сабаб мара маҷбур кардастанд ки чтоб ма видеои хума удалит кунам. Дар уҷа ман номи ягон каса гирифтагӣ нестам, ҳеҷ кара упомянуть кардагӣ нестам, лекин всё равно инам хеле занг шидастай. Комментариёма дидагӣ бошен, ҳамаш 3-4 ном, якта ном кати нависондастанд, гапои дурӯғ бофта, мегӯянд ки пули мара гирифтӣ ва обучение нагзаштӣ, мара касалӣ гуфтӣ, хита ба касалӣ гирифтӣ, пули мара гирифтӣ, қати ма дарс накардӣ мега. Ҳар кас гуноҳи худша ба гардани дигар кас андохтаниян. Айниса алейкум ассалом, шумо назме дурустме? Ман дидум ӯ зан кияй, бисёриётон мешиносед, намехоҳам ҳозир вай як каналша реклама кунам, ваям блогерай. Ҳозир просмотрош кам шудай, дидестай ки мардум ай ӯ обучение нагирифтестай, ҳама бесплатно видеоро ай канали ма гирифтестанд. Худчон уже мисол медонанд чӣ хел регистратсия кунанд, бор харид кунанд. Обучение да уже муҳтоҷ нестанд, поэтому инам хеле вай нархи навои ҳақиқира нишон мети. Охи куҷо бад мардума фуреб мекуна, охи ай дасташ чӣ намебиёй барои ҳамон видеото удалит ка гуфта баҳона куфтестай. Чӣ ба и гапҳоро зад? Охи гуфтаистам ки дар уҷа гап нарху навои ҳақиқира мондагиям, вай одамо нархҳои вай бовар кунен лентада нархҳо нишон метиҳад ку ана ҳамуро мемонанд, баъд одама ҷалб мекунад ки обучение бихара гуфта. Ама сразу ҳамҷа огоҳ кардам, ман курс мефурӯшам, лекин мардума хеле нархҳо қатъӣ ҷалб намекунам. Касе ки мисол хоҳишмандаи бизнес кушодани марҳамат биёянд, лекин ягон ташона ба маҷбурӣ курс бихаранд намегӯям. Ҳақиқата бидонанд баъд биёянд мегӯям. Ма дидам Шаҳноза мега пултай гирифтӣ, чӣ ба курс ёд наметиҳ? Ҳо зузу ана ҳаму комментариҳо ҳамаш як ҳаму фамилияҳои худш қатияй. Ой худои ме. Апай азиза беҳтарин. Раҳмати калон духтаракои хушру. Мама универсальный.
Шаҳноза ном дора. Хо, Шаҳноза ном дора, Шаҳноза ном дора. Озеро вообще просмотрош фуромада рафтагиай. Якам телефон кард духтаро рости гап успед накардам запис карданда. Баъд телефони ман хеле запискунак надора. Лекин вақте ки галасовой равон кард, галасовойшам ина суратора чӣ хел як бор равон мекунен, запис карда наметавонен через телефони худтон ку. А як телефон. Галасовоям ҳами хеле ку. Ана ҳами хеле када равон кард. Ва телефона напрямой телефон мекуна, угрожает мекуна. Якам нашинохтам кия ёхе. Баъд дуюм телефон кати вай кард. WhatsApp кати. WhatsApp кати телефон кард, ҳамин номеро ҳай сразу мебинам ҳами вай 90 короче дальше намегум 90 кати вай мешавад охирош тамом мешавад. Ана ҳамун номеро кати телефон карду вай кард. Гапҳои қабеҳ угрожает карда. Баги удалит ка мегум мега. Сториси ма ҳай мега дар ҳамун видео. Дар видеои ма сториси бегонара диден? Номи ягон каси бегонара диден? Ягон меган ку ҳами як каса ҳами як чира гап мезанӣ, ҳамун одам айбдор набоша, ранги нами мачалкаи нам ранги мачалка бар ин нами оба худаш да кашида намегира мега. Ҳамун айбаш ҳастае ки сразу телефон кард, сахтиш расидак да. Проект свой вальфи. Салом апаҷон, телеграм-каналтон чӣ хедр омадан мумкин? Дар ҳамуҷа видеоомда телеграм-каналма ссилкаша закрепит кардагием духтаро. Айни сах азизахон чӣ хел шумо? Алҳамдулиллаҳ, наз раҳмат, шумо назмӣ? ва ё ягон метамгилай ҷакидан гирам. У шайтон просмотрош пас шидак мехоҳад шумо реклама кунеша. Конечно, охе барои ман на каналша, на номша, ягон чиша нишон надодаистам. Просто чӣ хел бигӯм, и телефон техника, лекин ютуб каналма кодаш ҳастай, ҳама чизаш ҳастай. Барои чӣ хел бигӯм, барои эҳтиёти худам и видео биромад, галасовоёша ҳамуҷа мондам, сохранит кардам. И як рӯз дар кор мешавад. Апаҷон, ягон видеоҳои пухтупаз кунен, чӣ қашид хеле видео накарден? Иншолло мекунам, ман ҳамира фикр кардаистам. Номи каналшона мегуфтен апаҷон. Намехоҳам каналша реклама кунам. Вай повод гуфтестай да, чтобы шумо медароен, ҳаматон якта ба якта медароен, вай да просмотр мешава. И одамое ки мисол навори мара дидагӣ нестан, намефаҳманд, ба ҳамун нархи навое ки вай дар каналаш нишон метиҳаку, фиреб хӯрда медуроен, ҳамун курсшона мехара. Бовар кунед. Чӣ гап шидае духтарҷон? Умму Сумайя. Ассалому алайкум апаҷон, созен хубен? Апаҷон, ман ҳами якта видео бировардам барои мардум фоида шава гуфта. Ҳамиқа угрозаҳое шид ки бовар кунед, то майли хай худам шавҳарам куҷо ба фарзандома забон мерасонанд охе. Рому, салом алейкум. Алейкум ассалом. Иққа вай ганда буда Шаҳноза чиқад фиреб кардани тоҷико худамон ранги компания Фаберлик. Бовар кунед. Чӣ хел ба шумо ҳамсӯҳбат шавем? Номер телефонома мондагиям. Рому, ҳамуҷа номер телефонома мондагиям. Занакода обучение ма WhatsApp кати 1000 рубля духтаро метавонед ки муроҷиат кунед. Чува ответ наметед? Зенавистед вай Анисаҷон? Саволатона надидам. Иҷа Фаберлик гуноҳ дора? Иҷа Фаберлик ни причём ай духтаро, просто чӣ хел бигӯм, кори Фаберлик да кордор нестам. Фаберлик ҳам як махинатсия дора. Ҳамин одаме ки ҳамин махинатсия дора ку, бидонед ки уже всё. Хоҳарҷон, чанд сум обучение мегирен? Обучение WhatsApp кати 1000 рубл духтаро шуморо вақтон рӯзи дароз хеле кашола намекунад. И бовар кунед, программа як намуд осона, 1 соат да ҳамин як ба як мегзарем. Полностью маълумота мегирем ку через ин байн 1 соат да бихоҳем сразу шумо харидорӣ кунед, мо сразу харид мекунем, уже боротона в течение ин 18-21 рӯз интизор мешавем, боротон мебиёед духтаро. Ман боб, худо боб шавид. Як канали манам гап занед. Духтарако, канали Аниса дароян подписаться кунед. Дар иҷа влого доранд, пухтупаз доранд. Особенно охирон наворшона дидам, салат кадян, салатшон аҷоиб хушрӯ. Кстати, Аниса, салататон хушрӯ ваяша. Рецепташа як WhatsApp-ба партофта монед.
Ассалому алайкум, хоҳаҷон аз шаҳри Бухоро. Алайкум ассалом. Ганҷина, салом алайкум. Алайкум ассалом, апаҷон. Созен хубен? Чида иққа бисёр одам лайк нест? Ҳама барои ҳамаи камтар маълумот гирифтан омадагиям. Барои светма хуш кардагитон. Советма гӯш кардагитон. Раҳмат барои советма гӯш кардагитон. Раҳмат. Ман ҳамаи шуморо гапотона гӯш мекунам, маслиҳатотона гӯш мекунам. Касе чӣ фикр дора ҳамаша мехонам, духтаро. Дар Россия чанд рӯзда мераса? Духтаро, Россияда ина бори ма ай рӯзе ки склад полностью қабул кард. Складам сборкашон вақт мегирад, духтаро. Ҳамешам ба назар бигирем, вақте ки боротон ай магазини Пиндовдов ҳамаш ҷамъ мешавад, склад мерава ку. Склад сборка мекуна бортона, мисол 2 рӯз, 3 рӯз, 4 рӯз фарқ надора. Мисол максимум 5 рӯз бигирем. Вақте ки Россияда бортона равон мекуна, электронный чек равон мекуна. Ай рӯзе ки электронный чек равонтон кардан 14 рӯз ҳисоб мекунем, 14-18 рӯз ҳисоб мекунем. Борои ма байни 14 рӯз омадастан ина. Так, ӯ ҳеҷ ко кардан наметона, беақла ё натарса, па қатитем. Раҳмати калон, ма тарсидаги нестам, просто чӣ хел бигӯм, чӣ хел фаҳмонамтона. Мисол одамое ҳастанд ки нигоҳ кунед, нотарсида то ҳамин дараҷара рафта, телефон карда, угрожать кардастанд. Хорошо, и бигем ки мо дар шаҳри бегунаем. Мало ли что, лекин барои доказательства дар дастам будан, обязательно инами голосовойша ягон ҷо мондан дар корай, сохранит кардан дар корай. Барои ҳамун ман навора сразу вай кардам, тайёр кардам. Бедруғ обучение мегзаронанд. Ма ягон одама надида будам ки хел честный. Духтаро, ма худ ҳеҷ вақт честный намегирам. Ҳар як мисол корда махинасияи худшон аста, роҳи кори худшон кати медоранд ку мо вообще хид намекунем ки ҳамунҷа роста ё дурӯғ. Бовар кунед. Лекин ма ҳамиқа обучение гузарондасам, духтараком группадан бовар кунед. Касе ки Тоҷикистон бор заказ кардагиам ку камтар боромон дер рафтестай. Ишам мегумтона дар Тоҷикистон камтар боромон дер рафтестай. Ҳамин рӯз саҳар хабар додан ки рӯзи панҷшанбе борошон мерава, мераса. Ҳаме хел группам хурсандие ки мо ҳами дигар миллатҳои ҳамдигаршона дастгирӣ мекунад. Як ини мо фақат ба хели чӣ дар кор, наоборот бояд мо ҳамамон даст бошем. Ризқ аз ҷониби Аллоҳ аст. Конечно, мо ризқи Худоим таоло метиҳад. Вай фарқ надорад дар ҷое ки чӣ қадр ки нависондагӣ боша, ҳамун ризқа меёвем. Баъд духтаро, просто ма и видео нигоҳ кунед дар канали мара мегӯянд ки мисол там ҳамин курса мефурӯшӣ. Правильно, ма курса мефурӯшам. Ма беҳад одамо ина навори регистратсияра мондам. Картара пайваст куниша мондам, дар ютуб каналам ҳаст. Ҳатто вай адреси каргора чӣ хел пайваст мекунед, вайша мондагим, лекин все равно одамо мехоҳанд ки ай ма обучение бихаранд. Поэтому ма WhatsApp кати як ба як мегзарам, чтобы хушрӯ ёд гиранд. Бе ягон хел вай. Просто дарс додиву кушт када, мисол телефонта уже ай вай чорный кади номероша дигар қатишон кордор нести, не. Мисол то як боршона мегиранд. Ма мисол одаме ҳастам ки мада мефора бинам ки чӣ хел мардумо боршона мегиранд, хурсандӣ мекунанд, қатишон хурсандӣ мекунем. Кӯдак будем, формаи обычни мактабира мегирифтем, чӣ хел хурсандӣ мекардем. Ям ҳамин хелай. Шумо аз куҷо мешен? Тоҷикистона? Май Қирғантеппа. Эне апаҷон, номеротона наёфтам. Номерома духтаро ки номерои мара дора, ман нависонда наметавонам. +7 995 736 23 66 номери ватсапам, номери телеграмам ҳамин номеро дай духтаро. Шумо ба чӣ хели карта сумша супоридем? Сумша любой намуди картае ки Тоҷикистон визае ку. Россияда ҳозир картаҳои Россияро истифода бурда наметавонем, потому что Россия картаи виза наметиҳад. Ай Пиндовдо то чанд рӯзда ба склад мерава? Смотря ай кадом магазин заказ кардастен, чӣ хели бор заказ мекунед. Не по сезону боша, вақт мегира. Ана ҳамун вақте ки бортона заказ мекунед, ки поёнашда нишон метиҳад. Мошинча истодагӣ бортон ҳамин рӯз рафта мераса или не, когда курьер мебара ку.
Переводчик, обязательно переводчик скачать книг, ҳамаҷоя сразу болои экран зер мекунед, мебуроя. Нишонтон метиҳад кадом число мерава. Телеграм-канали ма будроен духтаро, телеграм-каналымда ҳастай адресои склад. Хоми влог, раҳмати калон, апаҷон, раҳмати калон. Инами мада бисёр муроҷиат мекунанд. Бовар кунед, ватсап кати ҳамашонда успед намекунам. И худам ваъда кардагӣ будам, ки мисол мардума дастгирӣ мекунам. Конечно же, ютуб каналда видео мебуроя. Касе хоҳишманда телеграм-каналда мисол савол-ҷавоб мекунем. Чӣ хел картара пайваст карда наметавонанд. Усуда духтаракоям ҳастанд, ки ёрдам мекунанд. Дигар духтарое, ки уже регистратсия кардагиянд, баъд дар уҷа акция мешавад, чизе навигарӣ мешавад, телеграмда ҳастай, метавонем ки подписатсия кунед духтаро. Айма 2000 рубл гирифт, намебахшам, пули ҳаром мехӯра. Зузу бовар кунед, сарма меқапаму мешинам. И як опыт мешавад барои ҳамаи мо, ки одами бегонада нофаҳмида пул нагзаронем да. Бори мо 14 рӯза меоя. Ай рӯзе ки склад қабул кард, ҳо байни 14 рӯза боротон мебиёя. Ганҷинахон влогсозӣ, мехоҳам ҳамсӯҳбат шавам бо шумо. Хоб шудааст, рому нависонен, агар зан бошен, обязательно мардакода ма обучение намегзарам. Мардако кати тамоман обучение намегзарам. Апа меган дар Россия раҳои хитои маҳкам росте? Не охе? Бором ина имрӯзу пага думбадум мебиёя, якташ 7 килога, якташ 18 килога бор омадеста. Чӣ хел маҳкамай? Просто яхел одамо нофаҳмида маълумот метиҳанд, то на бовар накунед. Апай ганҷина сӯзи хубе? ӯ худо бехабара боша, худованд мезана, а якҷошон не якҷошон мезана, меброя, баъд пушаймон мешавам, ки дер мешавад. Конечно, охе ва ё намефаҳмам. Бовар кунед, мада як намуд одамо нависондан гирьяву нола, мега кӯдакам маюбай пул партофта, мара номерома чорне кад. Номерома чорне кад, ҳатто майли мега обучение бигзара, мега обучение нагзаштай. Мада то ҳозира чекош истодагияй ҳамун инсонада дар ваёш галасавоёш истодай, мисол дар кор мешавад, фақат телефоном 1000 бор шукр кор кардесай истодай. Но ман лишний раз каналша реклама карданӣ нестам. Апаҷон, курстон чанд сумай? Курс 1000 рублей. И YouTube большая площадка, кассе мехоҳад блогерӣ мекунад. Ну, конечно. Эфир намекунӣ, апай ганҷина? Апай ганҷина, кай эфир мекунед меган? Ҳамшаҳрии ма. Қирғаниё беҳад бисёрӣ будиян. Вақте ки YouTube меброи мебини ҳамшаҳриёта беҳад бисёранд. Баъд группаи блогерон чӣ дорен? Онлайн фурӯхтанам ёд метен? Не, онлайн фурӯхтана ёд додагӣ нестам, но духтаро дар уҷа бизнес уже не, агар бигем ки интернет-магазин кушоданем, дар уҷа ҳамаша духтаракои ма ёрдам мекунен, интернет-магазин мекушоен и савдо кардан мегирем. Интернет-магазин кушодан осонай духтаро. Просто одама ҷалб кардана ёд гирифтан дар кор и вақт ёфта вай кардан дар кор. Сурат мегирен, уҷа сурат мемонен, хулас. Чили 8 соат бортон да карго мешава. Кадоме да каргоай ба нархи арзон метонен айма гирен. Апоҳо. Халид Каримов, каргои шумо номаш чиай? Админ беҳтарин духтарай, ҳама вақт ба пеш камтар пеш мери. Одамо бахилӣ мекунанд. Раҳмати калон, апай ганҷина. Саёҳат кияй ганҷина? Не, что по кайфу. Программаи пиндодо маҳкам намешавад, духтаро. Программаи пиндодо маҳкам намешавад. Потому что и именно ҳамин программаи маркетплейси пиндодо айко, ин вообще иностранные ва ёдам доставкашон ҳастайку, поэтому ира ни в коем случае маҳкам намекунанд. Поэтому хел фикр накунед. Иам як стратегияй да, мисол набор бисёртар просмотр бигира гуфта, одамо бисёртар муроҷиат кунанд гуфта. Мешнасам. Ӯ хиёл кадай дунё бесоҳибае, мега дарад метум. Не только дарад метум, кӯдакот кати ҳаммата ало сар метум мега. Якум занг зад мега ки медонам ки ту ҳозир ҳамаро вай мекунӣ.
запись мекуниву итари утари мекунӣ. Хай ҳамира будони наход одама угражаид мекунӣ. Датаво туппой ҳастай ки мисол медона ки вай ҳамин чиза одам запись мекунад, куҷо угражаид мекунӣ бигӣ? ҳамин хел одамо беақлай. барам добавить кнопка дар телеграм-канал. Ссылкаша мондагим духтаро видеома бинед, кадомиш дам ссылкаи телеграм-канал. Сообществам будроен, сообществам да ссылкаи телеграм-каналам истодай. раҳмат духтарако, беҳад ай ҳаматон миннатдорам. ҳамин хел комментариам да дастгирӣ кардагиен, нигоҳ кунен. баротов осон дар Тоҷикистонда любой хешта бортон номшонда карта мегиранд. Картара пеш қафоша шумо да сурат гирифта равон мекунанд. Шумо просто программаи пиндодода данное ки картада ҳастай закрепид мекунен и шумо аму картада обычно инами картаи Сбер инам хеле Россия кати пул мепартоен и бор харидан мегирен. Ягон хеле вай надора, проблема надора. Вое. Контроль. Ай, штам почако монда шид. Так. ده 1000 буд. Хато накунам. Ака ҳамон вақте ки занакон муроҷиат карданд, 1000 мегирифтаги буд. Ман бизнеси пиндовдо гузарам. Бовар кунен, барои бизнес нормале, потому что як хел одамо ҳастанд ки шавҳарошон намемонанд. Именно михел программа раскачать кунанд и бор заказ кунанд. Рисковая духтаро, на самом деле кор рискай. Иногда мешавад ки як хел карго мошенникай бортона бромадагиянд. Поэтому каргора ёфта, да, санҷида, ай иш пурсида духтаро. Мисол телеграм-канали ма будроен духтаракое ки уже ай кадом карго бор гирифтаистанд, метавонен ки маълумот бигирен, баъд уже дромада каргора регистрация кунен и бор харидорӣ кунен, потому что это уже серьезный шаг. Як дута карго партоен апаҷон, каргои Москва партоен. Каргои Москва дар телеграм-каналам ҳастай, ҳатто номери телефоношон ҳастай духтаро будроен. Каргои вай Москва боша равон мекардаги хитоида тоҷикай бемалол свободна қатиш суҳбат мекунед, савол-ҷавоб мекунед. Салом алейкум, сози хубе? Алейкум ассалом, алҳамдулиллаҳ созе. Ту чӣ мехӯри қадонаи марам бихӯрам? Шумо чизе ки мехӯрен ҳамонро мехӯрам охе. Эу девна ҳай аҳамият нате. Ҳо охи нигоҳ кунем, просмотрош аввал 38 000 буд. Беҳад бисёри баъд мега ки охи савдогарора сирша фош кардам. Охи савдогарора чиша фош кард? Вай савдогaro пули карго метия, пули доставка метия, пули ҳамаша метия. Конечно же мисол ай магазини хитои бора харид мекунӣ, копейки метава. Вақте ки не пули доставкара метия духтаро, пули доставка конечно же қиматтарай, особенно Россия чӣ қадар пул мегира. А одамо ира расшод намегиранд. Баъд ине хеле мошинчое ки калон гирифтаниян ва як куб ҳисоб мекунанд. Куба як кубаш $250-260. Дидестен? Худора шукр. Мегум кохи ин стратегия як одама як бора мехел тов метиан. Сомони кати 25 сомон. Як вақт ромадам кастролаша 5 сомон. Инеми духтар омада муроҷиат мекунанд, меган ки апаҷон ҳамёра заказ кунен. Вай шокда мемонам вақте ки нарх навошона мебинам. Мегум ки охи ин нарх несай, фреб мекунад бечоро. Меган эви ма фикр кардам ки ҳамиқа сум гирифтам, ҳамиқа расшод гирифтаги будам. Ман мегум апаҷон афсус ма ихели нархо ка шумо да бор харид кардан наметавонам. Алейкум ассалом. Так ҳамиқа сообщения бисёрое духтаро успед накардам хондан. Так куҷо шуден? 65 000 рубл. Чи 5 000 рубл зузу? Духтаро любой компанияро вай реклама мекунам, лекин одам мебиёй ё намебиёй ма гарантия наметиҳам духтаро, потому что ҳозир ҳама ҷода реклама ҳастай. Поэтому
худоям таоло ризқ додагӣ боша, ҳамин одам шумо дар регистратсия кардани боша мебиёед, дар тақдиру насибтон набоша, ҳечи гуфта наметонам. ҳозираш да Шукуров мо Краснодар даем хидам ай Тоҷикистону. Ай хиди Қирғантеппа. Ма фақат ай хонаи мардум мехӯрам. Ҳозир дасталови ай пирожхӯрӣ 5 килограмм хароб шудам. Значит, ай хонаи мардум хӯрда бигарден ки фарбе намешена пай ганҷна. Сабр, алейкум ассалом, Сабр. Созен хубен? Апа шумо чанди рекламаи Фаберлик мегирен? Любой намуд реклама 10,000 рубл духтаро. Ма фарқият намекунам на компания Атоми, на компания Фаберлик, на магазин, на дигар. Ҳаматон як нарх 10,000. Апаҷон, ҳамин чӣ хел фаҳмем ки бор 7 килограмм шуда, чанд кило буданша, бор ай куҷо мефаҳмем? Маҳфуза характеристикаи борда медроен, тама магазина мо борда медроен ку, тама характеристикош ҳастай. Через переводчик характеристикоша перевод мекунен и мебинен. Хорошо? Чунки дина ма ами коляскара як кас харидани будан. Перевод кардам, дар уҷа ҳамҷа нависондагие ки коляскара худи 6,5 кило ҳай. Бо расчет бигирем, потому что коробка, упаковка бо тама вес мегира. Иду, сына, иду. Бачакам хоб буд. Эфир кунам гуфтагӣ будам, бедор шидӣ. Иду, сына, иду. Ты чё? Чё, телефон включить? Давай, иди ко мне. Идём, мой хороший, мой сладенький, колопузик мой. Ты баинький, да? Да? Мама тебе не мешает? Так. Модари меҳрубон ба пеш, раҳмати калон, салом гул. Так. Курсуш, вай. Алҳамдулиллаҳ. Раҳмат. Ҳамшаҳрим будай. Нағз бисёриё беҳад одамои қирғанӣ бисёру ба ҷано машишта. Апаҷон шумо беҳтаринен, раҳмати калон, Сабр. Чӣ ба апай ганҷина вай намекунем, блогерӣ намекунем бо? Чӣ бак апаҷон номротона чӣ хел биёвем? +7 манучер агар занак бошен да муроҷиат кунем, мардак бошен, ма мардакода обучение намегзарам, сразу мегӯм +7 995 736 23 66. Ягон кас нависонда монен духтаро, ма закрепит кунам ҳамиҷа сообщениятона. Не инаира дидестен духтаро? Копейка гирифтагӣ будам. Вай ай сабабе ки чӣ мегӯянд сабуканку резинкагин арзон омадай. Так. Худоро шукр. Майли апай ганҷина, Аллоҳ нигаҳбонтон. Апаҷон, ҳамин пиндоду чӣ хел фаҳмем ки количество борм килограмм 7 мешава, ягон ҷонда менависам? Не, бор то на килограммша карго мега духтаро, потому что шумо як магазин пиндодода магазинаш беҳад бисёр ай. Шумо ҳама чиза як магазин харидорӣ намекунен ку, дар уҷа якчанд магазин да медроен, бортона харид мекунен. И склад ай ҳамуҷа боротона ай ҳама магазина интизор мешава, қабул мекуна, упаковка мекуна, баъд бармекаша. Вақте ки баркашидан мегӯянд чанд кило шудан, ана ҳаму килош, весаш, кубаш кати, упаковкош кати ҳамаша ҳисоб мекунанд, баъд бортона равон мекунанд. Салом апаҷони ман, сози хубе? Алейкум ассалом, алҳамдулиллаҳ, нағз, раҳмат, шумо созен хубен? Клуб 003 сози, алҳамдулиллаҳ созум. Ганҷина як чи шухенда. Не апаҷон, ман занакам, программам номи шавҳар май. Фаҳмо.
Мада да WhatsApp навис админ. Майли апай ганҷина менависонам тона. Модари меҳрубон, чӣ ба скачать мекунам намебурояд пиндоду. Дар уҷа потому что шумо разрешение додаантон дар корай. Фаҳмиден? Разрешение метиҳен и баъд установка мекунен. Баъд суми бора партоем меган ё ки то бор кашидана сумка карго дароӣ кардан дар кор. Не, нигоҳ кунед, вақте ки маҳфуза бор заказ мекунед, шумо ай магазинҳои пиндоду пулша дода бор харид мекунед, правилно? Вақте ки бортон склади хитоӣ мерава, склади хитоида мерава, упаковка мекуна, ҳамаша тайёр мекуна, Москва бошен агарда. Баъд Москва ки равон ки кардан, дар Москва бошен, адресшона равонтон мекунанд, биё борта биги бармега, и суммаи бора меган. Агар ҳамун Москвада бошен, мерен, ҳам пули вайтона метиҳем бортона, и коробкатона ҳамун склада проверка карда мегиренша. Агар ки бигӯем ки мо дигар регион даем, бортон Москва мебиёяд, шумо Москвада айхитоитон Москвара доставкатон омадагиша пулша меспорен. Баъд шумо да через транспортни компания арзон хоҳен равонтон мекунанд. Агар худтон ки надонен транспортни компания арзона, ваё шумо да сдекати ҳамихел роӣ мекунанд, нигоҳ намекунанд арзона қиматаи ваё да главни склада холӣ кардан. Фаҳмиден? Так. Ну-ка, где нависонден? Набромадайку зузу. Духтаро ягон так номрои ҳамин апаҷон ма аз ёд медонен нависен илтимос. Так. Набромадай духтаро номер. Так что, духтаракона михеле, баъд купон дорад духтаро. Кстати, купон самый сладкий, этот кусочек купонша, лекин ҳамиҷам подвох дорад. Ира бинен, агар ки шумо программаи пиндодода вичайт кушодагӣ набошен, купоноша истифода бурда наметонен. Падарка метиҳанд, купон метиҳанд. Бовар кунед, уҷа чизош бисёрай. Баъд вақте ки медрои программаи пиндодо, обязательно бояд харид кунед. Такой купончаҳо мебиёяд, нархчора мебинӣ, вообще ҳавасакат мегира. Фаҳмидам, раҳмат апаҷон. Ҳоло ҳам курсон 1000 рублай. Ҳо, курсом 1000 рублай. Набромадай зузу номеро. Надидимша. Нестай. Зуҳал, алейкум ассалом. Сӯзен хубен? сум надоштагиё духтаро, медроен телеграм-каналам дар уҷа обучени ҳолам ҳама наворое ки дар кораеко ҳамуҷа медроен телеграм-канал, ҷое ки файлаеко маи файлы да медроем, просто вай скопировать карда наметонен. Ай ҳамун рӯи наворе ки телеграм да ҳастай, ҳамаша ай ҳамуҷа туғри мекунен, заказ мекунен. Духтаракое ки ҳамуҷа ҳастан ки ай рӯи ҳамин наворон вай кардестан, скачать кардестан, и этот бор заказ кардагиян штем телеграм-канал да вай духтаракора борошон кай мебия гуфта. Як распаковка чек кунанд, ҳамихел хурсандӣ мекунам ки апаҷон курсона чӣ хел хараем. Номер телефоном да менависонен Аҳмадҷон, агар зан бошенда, ба фикрам ки аудиторияи ман ҳамаш занакай. Вай номер телефоном да нависонен 1000 рублай якум навбат шумо да картаи виза дар кора. Пешай пултона партофтан духтаро обязательно ба назар гирен. Якум карта мегирем, баъд пултона мепартоен, потому что картара гирен, агар обучениеро сразу сар кунем, старт мешавад. На самом деле старти хушрӯ мешавад. Картара мегирен, борора мебинен, сразу бор заказ мекунем, борчаотон мебиёяд, пока 60 тон нагашта. Малина ай Google скачать кунен. Салом алейкум апаҷон, чӣ хел программаи китайскиро скачать кунам? Охирон видеое ки бировардам ку дар бораи ҳақиқии вай нависондагиай, нарх навои Хитой. Ана ҳамуҷа комментарияда ма закрепит кардагиям. Бисёриҳо муроҷиат кардан, закрепит кардагиям ссилкаша. Потому что я хела Google кати скачать карда натонистан. Уҷа старая версия меган, скачать карда натонистесиян. Иҷа маҷлиси занаку аст? Конечно, иҷа маҷлиси занакуай. Ссылкаи телеграмтон ҳамонен. Хитои кати мегуме. Англиси кати модари меҳрубон нависонен меброяд духтаро телеграмда.
ассалому алайкум опаҷон, созен назен чӣ гапиҷа? Алайкум ассалом, алҳамдулиллаҳ созем, хубем, шумо созен хубен? Да, барот разрешение дода, бас качать мекунанд. Дар охирон видеом номер телефонма закрепит кардагиам ҳамуҷа. Номер телефонма иҷа натонистестем. Зузу набромадестай номер телефоном. Значит, давай YouTube разрешение надодестай ки номер телефон партоему. Алейкум ассалом. Созен хубен, саломатиётон хуб нас? Глафрӯз нависондагӣ. Мешад раҳмат, шумо созен? Алҳамдулиллаҳ фозил мо созем, хубем. Инемҷа бачакма хора вондум эфир кунам, гуфтум ки не бо бедор шуд. Давидум омадум иса. Бисёриҳо натонистестанд духтаро, потому что разрешение метиҳен, настройки меброяд вая. Приложениеро ссылкаша скачать мекунен, настройки медроен, разрешить мекунен. Вақте ки разрешить мекунен, баъд уже дальше загрузка мерава. Салом ба модари меҳрубон, дилшодам. Алейкум ассалом, созен хубен, саломатиётон хуб нас? Интернет-магазин, салом алейкум. Алейкум ассалом, алҳамдулиллаҳ созем хубем, худтон созен? Алейкум ассалом духтарако. Созен худтон, саломатиётон хуб нас? Чӣ хел сайт мекушоен дар Пиндоду? Осонае духтаро, кушоданаш осонае, регистрация карданаш беҳад осонае. Дар YouTube каналам видеош даст канали ҳамаша нишон додагием, ишора кардагием духтаро. Метавонем ки бе обучениям ҳамин хел регистрация кунед. Як хел беақлакҳо ҳастанд. Гуҷо медурӣ, гӯ мехӯрӣ, байни занако медурӣ, ҳар хел гапҳо менависонӣ. Занако ба пеш, конечно занако ба пеш духтаро. Хона даштан катиам ягон кор кати машғул шидан дар кора набошад. Пир мешавӣ дига мағзи сари келиноро мехӯрӣ. Апа созен хубен, язна созае? Алҳамдулиллаҳ созае хуб вай гаште коркада. Баъди курса шумо апаҷон манда кӯмак мекунед мебор заказ кунам то Москваи омада расад то якум бор Ну, конечно же, Мафуза, ма духтарако, ма касседа ки обучение гузаштаеста, ма қатишон алоқа даем, то ки ва ё хачон алоқара накананд, ма қатишона. Мисол всё равно баъд аз 1 соате ки мо дарс мегзарем ва ё бо менависонанд, апа хеле бор чӣ хелай, вай чӣ хелай савол-ҷавоб ҳастай. Группа сохтагем, касе ки обучениеро мехаранд, дар уҷа духтарако уже 3 бор 4 бор профессионал бигем да, уже бор заказ мекунанд. Ҳамуҷа қуштон мекунам дар уҷа чақчақи озод. Вой, уҷа медуроен ҳама занакай духтаро бемалол метавонен суҳбат кунем. Ман намегӯм ки ман дар уҷа хеле қонуну қоида дорум дар группа. Беғарзи инами даъвати коре ки инами бисёр таклиф мешавад ку группа да будуроен кор ку биё кор ку. Беғарзи инами любой намуд маслиҳат дар уҷа ҳаст. Любой гап чап ҳамаш ҳаст. Алҳамдулиллаҳ нағземоям гаштем ҳами Сибири хунукда. Худое, ҳами як офтоби нури гарми шабиненака. Салом алейкум Али. Алейкум ассалом. Созен хубен, саломатиётон хуб нағз? +7, да, вот. Сейчас закрепить мекунам, вот. Ассалому алейкум. Чӣ ҳол доред, админка апаҷон? Умму. Алейкум ассалом. Созен хубем, инамҷа иштам. Айхитои то шаҳри Краснодар 1 килобор чанд пул аст? Духтаро, 1 килобор заказ накардам. Айхитои то Москвара нигоҳ кунед. Айхитои то Москвара $4.5 где-то 440 то ли 425 рубл мешава 1 килобортон. Бо дальше транспортная компания кати бо бортона равон мекунад.
тама зависит от вас, кадом хел компания хотел бортона равон кунанд. Зде қимата 1 кило бортон 490 рубл мешава. Агар хоҳем ки ранги ма компанияҳои арзон кати бор заказ кунед, Magic тама максимум 100 рубл мегира 1 кило бортонда. Манам курси пиндодо харидам, ай дигар кас не ки розӣ нестам пули додагимда. Чуба манчер салом алейкум харҷон. Роҳи бизнесам модам ёрдам кунен. Инамин дар YouTube канал открытый доступ видеоҳом ҳаст. Ҳами гирифтен, скачать карден, закрепит карден картатона. Адреси карго ёфтен, уже бидонен ки шумо як бор бортона заказ мекунен ку ма обучение мач хеле буд. Ма всего лишь картама закрепит кардан, адреси каргома пайваст кардан, додан. Тамом, дальше сама по себе. Ма заказ кардам, як бор шата хӯрдам. Фаҳмидам ки жидки чиз заказ кардан дар кор набуда я программаи пиндодо, потому что қимат меғалта доставка. И фақат либоса заказ кунен, чизои сабук заказ кунен, агар конкретно бортон нормально мефрояд. Чӣ мина валбриса аз он копейки пештонда мемона. Дим боре ки заказ кардам 500 рубл пешимда монд. Тем более деккати равон кардам борума. Агар медонистам ки инаи Magic барин ва ё компанияҳо арзон ҳаст, где-то 1000 рубл пешимда мемондак да. Кадоме бекор бошад чахчах кунен. Духтаро чақонам да. Конечно. Ассалому алейкум апаҷон. Номери WhatsApp-тона биёвам. Осиябоно ина закрепит кардагим зузу номер телефонои мара нависондагианд. Метонен ки WhatsApp-умда нависонем, баъд эфир ҷавобтон мегардонам. Дилшодам. Чанд фарзанд дорен? Алҳамдулилла, дита писарча фарзанд дорам. Апаҷон иншолло соз бошен. Раҳмат ҳар яки шумоам соз бошен духтаро. Саломатӣ якум навбата. Саломатӣ боша, оила тинҷай. Мисол ягон бизнесаку ягон дигар мекунен. Баротовҳо дар як видеом партофтагим номерома, баъд ина закрепит кардам. Хоҳарҷони ман нависонда номерома, закрепитиш кардам. Чанд рӯза бия апаҷон. Агар зависит шумо кадом шаҳр бортона доставка карданед. Россия боша ай 14-18 рӯз, но максимум 21 рӯз расход мегирем, потому что ира ҳай рада транспорта мисол гарантия нест уже. Мисол вайрон шуда нашастай, дигари шастай. Поэтому то 21 рӯза расход мегирем. Аҳмадҷон Расулов, апаҷон ман наёфтам номеротона. Ина виб зузу нависондагӣ, хеле ҳарфо кати нависондагиай. Цифра кати набуромадестай. Зер кунен, номеро мебуроя. Ассалому алейкум апаҷон, созен? Алҳамдулилла Гулноза, созам, хубам, худтон созен, хубен? Закрепит кардагӣ духтаро, номером закрепит кардагӣ. Метонен ки дароен ай ҳамиҷо номерома гирен. Духтаро, касе ки сразу быстрый старт хоҳем, агар обучение мехарем, байни 1 соат сразу обучениеро вай мекунем, маҳкам мекунем, ҷамъбаст мекунем. Бовар кунен, байни 1 соатаку апаҷоное ҳастанд ки солшон калонай метарсанд, мегӯянд ки ман ёд гирифта наметавонам, кӯдакакам пешимда ёд метиҳад. Бовар кунед, вақте ки занг мезанам ку худшон ҳама кора худшон мекунанд ку сразу ёд мегиранд. Қин нестай. Апа охе апа пула мегиранд камтар, мефаҳмонанд, баъд картара дер гирӣ, ҳамиҷаша нафаҳмидестам гуфта нависӣ, баъд 3 рӯз ҷавоб намедиҳанд. Дар ҷавоб якта ссилка мепартояд, тамом ссилкада медрои бомба мефаҳмӣ ҳама чи ардалаш. Ой, интернет-магазин, конечно, медонам. Бисёр одамо ҳамин хел кардестанд. Короче, бохим судя мегӯянд ку ҳар каса гуноҳаш дар гардани худаш. Ман худам да ҷавоб метавам. Системаи ман, обучение ман тамоман дигар хелай духтаро. Ман намехоҳам ки мисол пеш як каста забонам калта боша ва як кас қарздор шам. Барои ҳамин якум навбат барои обучение ман якум навбат карта мегирем. Картаи виза мегирем, баъд пули обучениеро равон мекунем, пагажда обучениеро сар мекунем. Агар графикам пур боша, пагаи дигашда. Поэтому вот так духтаро. Дилшодам. Ман шуморо якум бор дидам.
Ман рӯзе ки ҳамин пиндодо кати машғул шидам, бовар кунед эфирам набаромадаистам духтаро, влогом кам шидай, потому что бисёриҳо муроҷиат мекунанд: апаҷон шароит надорум, мегӯям ҳамин сабаб ман видео тайёр кардаистам ки бепул ёд гиранд мардум, бепул. Мегӯянд ки мехоҳам ки дар хонаи шишта мисол камтар барои худам пешравӣ кунам. Фаберлик да духтаро, фаберлик структура сохтан қин, потому что уже любой кас кор мекунад. Атоми тоже бошона заказ мекунанд, ранги нами пиндодо ожидание этот вақт мегирад. Пиндодо ин либоса намуди либосаш ҳастай, заказ мекунед, ҳамсоятона як хештабортона заказ мекунед и уже 5 сомон 10 сомон пештонда мемонад. Вот бизнес ай ҳамин сар мешавад духтаро, дар назари шавҳаротон маълум намешава. Вай 1 сомон 2 сомон 3 сомоне ки мо меёвем пеши шавҳаро монда, вай ҳиче, потому что вай пули калон меёванд. Лекин дарё меган ай қатра қатра, ай оби қатра қатра ба дарё пайдо шудагия. Поэтому ҳаракат кунед, касе чизе мегуфт аҳамият надиҳед, лекин ана ҳамин нозикиёша дар навори охирона номондагим нарху навоша бинен, касе да маҳқулай баъд обучение бихарен духтаро. Ман дидам ки ютуб иҷозат надод номерода, гуфтам бенависам раҳмати калон зузу. Шумо беҳтарин апаҷон, раҳмати калон духтаро. Апа ма каргои русӣ кати кардем, заказ то Москвара ай 6 кило 500 рубл меоянд. Значит доставкаш қимат будайда хоҳарҷон. Ай ма $4.5 да. Ака и $4.5 нигоҳ кунед, курсдан курси долларам бозӣ мекунад, поэтому $4.5 меган, рубл кати намеган. Ва ё асосан доллар кати май мекунанд, кор мекунанд. Акмалҷон яхшимисиз? O'zingizni ko'rsating maylimi? Afsus, o'zimni ko'rsatolmayman. Кӯдакотон куҷодан? Хаб хона. Калонимда телефон бутем парвои дунёра надора. Медурем намуд дар ин телефон 1 соат иҷозатш метем, ҳаракат мекуна, ҳамаи чиқириш будуре бораям хаб мекуна. Ишку ховайна, макида ховай. Апаҷон, люблю тебя. Конечно же, я тоже вас люблю всех. Так, шумо худтона нишон наметен чи мумкин нест? Бовар кунед, агар нехеле дар ютуб 1000 та девонаҳушёр агар якташ дидамона, бовар кунед чи гап чи хабар намешавад. Кстати, ҳамун духтарака суратша ёфтам, дар як ютубаш видеоша кушода мондагӣ будай, суратша гирифтагим, кстати суратошам сохранит кардагим. Мондагим агар ҳамин хел угрозаҳоро давом кунам, мерам аризаш менависонам. Намешинам пойда. Апа азиза курто имара бихарем, бигӯ ки ма шидам. Духтаро инаи мама универсален куртои исломӣ доран, интернет магазинай. Метонен ки будуроен и вай кунен. Дар WhatsApp группа доранда, метонен будуроен тамошо кунен. Касе бекорай будуроен, яке ягон чи маҳқултон мешавад. ҳамин шавҳар намонда. Духтаро, шавҳари маам намемона, инами курс мегзарам, шавҳарам намемона. 1000 рубли чиай меган? Ба 1000 рубл бой мешай? Но всё равно ма дилам ки худам ки хоҳиш ки дорам ҳами ба ҷангу ҷанҷолу вай ҳама ки ҳарчи мегам, всё равно мегум ки хай ҳаракат кунам, хай як ҳаракат кунам, хай як 5 минутак вақт ҷудо кунам, хай шавҳарда дилёвӣ мекунӣ, як исус мекунӣ, як корта пеш мебарӣ духтаро. ранги худам телефон бутан ҳичи дар корам нест. Худои ми барам дорум суратша зубачиз кара. Хай худо ҳар яктаи мара гуноҳомона бибахшав, лекин ҳамрӯз ганда асабома вайрон кард. Бовар кунед, шавҳарам хонада будан, спальнида хоб будан, ҳамин қашаста ки хушу хоб мераванд. Ай ин қадар гап чапу чизе ки шид гузашт, бехабар монданд. Саҳар хестанд ки дар ютуб видеоам хел ҳама просмотр кардаистам. Баъд уже сарши чум омадан гуфтанд чи гапа, чи хабарай, чӣ кор кардӣ, бо чира сар кардӣ мегӯям. Апаҷон, таваллудтон чанда, агар секрет набошад? Таваллудум 28 солаем, короче, духтаро. 28 солаем. Я ещё девочка, припевочка.
як рӯз сатр пагаҳ кинотеатр. Ман ҳамеша аҳамият додам. урусҳо хаёзия мехел мекунанд духтаро. Мумкин $5 гирифтагӣ бошанд, 4,5-5 ҳастанд карго. Инагдая хилошал ҳастай духтаракое ки ҳастанд $8 кати бор заказ кардаистанд. Представить кунем, бо плюс транспортная доставка. Раҳмат апаҷони ман, саломат бошен. Каргои шумо арзонтарай ба фикрам. $4,5 охе $420 мешавад, а? Фатима, привет, привет. Хасан Собитович, ассалому алейкум. И қазани бо ақл аз гапзанитон маълум ҷояи хондагиен ба забони русӣ олӣ гап мезанед. Раҳмати калон. Шавҳарам устоди беҳтарин. Ин дадаҷони ман забони русӣ кати гап мезадам. Момам татарка будам, бовар кунед, постоянно забони русӣ кати гап мезадам. Ман видеотона дар канала мондам. Майли, оштон шава. Самия Разикова, ай сидқи дил хандаe кардастен ки смайликтон аҷоиб шо. Узбекия медонед ме шумо? Конечно, узбекия медонам. Узбекӣ, русӣ, тоҷикӣ. Так что, если что, ман оле як рӯз пас камтар ҳозир обучениеро осонтар кунам. Забони русӣ кати обучение мегузарам и, конечно, забони вай узбекӣ кати. узбекҳо муроҷиат кардаистанд. угрозаҳоша фаҳмо. Охе, представить кунед, мисол, чӣ хел одам ҳамун навора бинен дар таво тупое, дар куҷо диди ки ҳамуҷа номи ту ҳастай, дар куҷо диди ки дар ҳамуҷа номи канали ту ҳастай. Представить кунед, ҳама ҳайронай, мега чӣ бояд хелеши, чӣ бояд хелеши. Дар уҷа мисол ман ягон чизи ура гирифтагӣ нестам. Мега ки историяи маро удалит ки. Дар куҷо историяи ваяй? Где, мне скажите? охи ту хаб гард бевай қанчиқ. Як рӯз реклама мекунӣ, соз мегӣ, як рӯз баъд ту корат чӣ да ҳамун шаҳноза бахили ҳаромӣ бесоҳиб. Фатимочка, группа поддержки, добро пожаловать. Хуш омадӣ. Даҳанат ранги ҳамун дугонатай. Кира мегӯянд? И Фатима группа поддержкаи ҳамуай. Так, где? Кира мегӯянд? Марам узбекира медонам. Молодец, машалло. Забон донӣ, ҷаҳон донӣ, гуфтагиҳои фаромӯш накунед. Дар вақти мактабӣ будам, ман хеле мегуфтам, бовар намекардам. Назирова, салом, апа, ёд метиҳем бор заказ кардана? Конечно, агар WhatsApp кати дароен обучение мо 1000 рубл. Если Telegram дароен, там бесплатное обучение дар уҷа савол ҷавоб мекунем. Дар уҷа Telegram да просто камтар вақтон чӣ хел бисёртар дар кор мешавад обучение гузаштан. Но там видео ҳаст, если хушро буфаҳмед. Занаки ба ақл гап задестен. Шумо гӯҳ мехӯрен? Ба ақлаки дунё да эфир гӯҳ мехӯрен инахатон? Чӣ кор кардестен? Ҳамин шумо ҳам ранги ма занаки беақлен дуромаде инами эфир сар кардестен, инами чум чо нависондестен. Ҳамин хел нест? Гӯши насиҳатдиҳанда кар меган. Ҳамиде? Гӯши насиҳатдиҳанда кар. Так что як каса насиҳат накунед. Апа, узбекия медонед ме шумо? Конечно, узбекия медонам. Бори хитои да X что? Хвичка дар кор неси. Чӣ? Эх, худо, и бо чӣ мегӯяд? Бовар кун, немиси гап задӣ, нафаҳмидам, Фатима. Фатима, кунта ҷиқ иқа ҳама духтар. Якумаш худаш нишон наметиҳад. Мегум шаҳнозара. Хой. Азабеса заблокировать кунам. Да як мӯи киси шаҳноза намераси. Вой, ҳамин худа да ҳамун киси ҳамо раси ҳеҷ гап не. Астағфирулло. Канин заблокировать. Бовар ки гӯи ҳамун шаҳнозара хурда гашти, то ҳозира хурда гаштагӣ боши, далшам хурда гаштанги.
коротака ба ақлика бара кори хонатака фаҳмиди Фатима кори хонатака апаҷон аҳамият натаен ҳамин Фатимае ки бетарбия буда охе бетарбия маълумай раҳмати калон видеои маҳо обучениёи ма ҳамаш бо забони тоҷикия духтаро чӣ ба ина урусо қазоқо дигар намуд миллато мисол обучение бепул мекунад яхудмо намекунад конечно же ман барои нами занакое ки мисол шароит надоранд сразу обучение дар каналам паҳт офтод Макс Купер апаҷон ма дар WhatsApp-то нависондам майли ман баъд аз эфир сообщениётонда ҷавоб мегардонам духтаро озӣ нигоҳ кунед и шаҳноза инами ма чизе ки дар каналам мепартом кункуна мегарда кункуни навором тамошо мекуна просмотрошку дар замин задагияй дидаистае ки мардам видеои мара нигоҳ мекуна лайк мемона мега ки ҳамунҷа комментарияро бинед айпишти лайк мега и ҳамаш айпишти лайкай худо бигирад охе зари мусулмон қуръан намекунам охе дир шуд ҳамин хел каседа ки маъқул нестай тамошо накунед и надароен ба насиҳат медуроен вақте ки худтон эфир медуроен насиҳат мекунед бидонед ки ҳамун насиҳатон якам худтонда тааллуқай салом алейкум хоҳарҷон созен хубе фарзанду созан назан алҳамдулилла созан хубан апа шумо ахуҷандми шавҳарам ахуҷандиам ёд гирифтам так что ба фурҷа и хуҷандӣ гап мезанам шумоҳо ки и душанбегӣ и урусӣ и тоҷикӣ так что я разносторонняя илтимос наген гапи баъд номаи амал гуфтани гапай хай салому алейкум занҳои меҳрубон шуморо понятно рӯи ҳама цеи қаҳаромо ҷамъ шидед маро маъқул нестай броен охе куҷо менависонед Фатима христианка охи христианка тама тоҷикӣ гап мезанад тоҷико охе ҳамашон мусулмонанд салому алейкум занҳои меҳрубон ой худо камила мегуфтен обучение чи обучение хитой бор заказ кардаанд духтаро касе ки мехоҳад мисол метонед обучение рафт в течение 1 соат ёд мегиред дурӯғ мени группа поддержки молодцы омадан ина нигоҳ кунед номи каналошона иваз кардам полностью молодцы конечно же халид қанзан чанд соат эфир кардисте 57 минут қариб 1 соат мешавад Фатима христианка ҳар каса ризқша ай тарафи худшай алҳамдулилла худоям таъоло чиқай ки ризқ битяку нигоҳ намекунад дар пеши 10 одамай 30 одамай ризқит худаш пешит мебиёяд просто ака чӣ хел бугом просто нарху навои аниқа дар аму видео мондум ку мисол конечно же хели наворора просмотром бисёр гирифтестай и айпишти ами угрожать мекунам мега ки видеото удалит ки мерам итарид мекунам мерам утарид мекунам охи ам хеле одаморо як бор дар ютуб намони ку угрожать кардан мегирам мардама ҳама мегӯяд ки чӣ дар корай ну конечно же як бор хаб карде хаб накард дуюм бор маҷбур дар ҳамин хел интернет буруриша хоҳарҷон духтари мара фаҳмондем просто карта заблок шид натонистем насиб теҷе мерем бо қатид ҳамсӯҳбат мешавем ай теҷаке заказ мекунем иншолло абдуллоҳ гап нест апаҷон бемалол любое время нависонед духтаро медонем ки ма қатти шумо алоқа даем тем более касе ки ай ма авай обучение харидагием қатти шумо ҳамавақт алоқа даем апаҷон мегуфтед гуфти карта ай тоҷикистон дар корман картаи сбердаро меша Каспер не шумо да обязательно картаи Тоҷикистон дар кор любой намуди банк именно картаи виза дар кор худат аз куҷо шумо да чӣ ман аз куҷо дар уҷа чӣ хеле гапо кати сар карден шумо аз хуҷанд да ман аз хуҷанд
Салом алейкум, опачон. Алейкум ассалом. Салом алейкум, занҳои меҳрубон. Алейкум ассалом. Чӣ ба ман ба кор даъват мекунам, намехонӣ? Шарифгул, чӣ ман хондан қарз дорам? Даъват мекунед, ман бояд обязательно бихонам ша? WhatsApp-та чихе гирем, закрепит кардагиам. Як хизмат мекунӣ? Барои чӣ шумода хизмат кунам? Саволоту нанесонен. Супер влог. Дромад. Хеле навори бисёр ко. Насиб инами мардум да бе пул обучение ёд додестам. Нигоҳ кунед, одамое ки обучение мегзаранд, шумода дар бораи купон намедонам чанд кас гуфтагиай, но дар YouTube як каса дидагиам, якта мардак влог мебарад, дидагиам дар бораи купон гуфтагиай. Но ки дигар одамо шумода купона намегӯям, потому что купон кати ва ё худшон бор харидорӣ мекунанд, бо арзонтар мегиранд. Видите? 936 сетанол нависен. Что? Подожди, чтобы тебя не показать, и мне, чтобы там эфир не отключили. Подожди, сына. Ну чё, тебе не холодно? Салом, кто вам угрожает? Есть женщина, которая угрожает. Говорит, чтобы я на своем канале видео удалила. Там обучающее видео есть, которое я там выложила где-то вчера или позавчера. Из-за этого. Ма бисёриҳоро навистам, ки зани меҳрубон да нависен арзон нишон метавад. Вай шаҳнозара амиқа гуфтем арзон накард. Як аз харид шарид дора надора амиқа гуфтамаш накард. Курси ман як моҳ мегузарад. Намедонам духтаро вай чӣ хеле курс мегзара, як моҳ мегзара. Системаи дарс додани обучение вайда кор надора. Мисол духтарои нависондан ки мисол мода дарс дод. Я хелош гуфт ки мода дарс дод. Хай мумкин ки ягонташ хушрӯ дарс метия. Поэтому дар бораи дарс доданаш претензий нест духтаро. Просто угроза кард ко, угрожает кард, баъд пули якчанд каса гирифтагиай, обучение нагзарондагиай, хелиошам ҳастай. Шумо назме? Алҳамдулилла, ман наз дуруст, худато назме. Салом дугон. Аз хитой заказ кардан чанд қадар фарқ мекунад аз нархи бозор? духтаро, як гап гуфтам, дин набуд. Рӯзи якшанбе рафтам, курткаро дидам, курткае ки ман заказ мекунам, бачаам да заказ кардам, намедонам чанд рубл омад. Безрукавкое ки вай курткачои дароз ҳастай ку 2500 рубл магазинда 10700 10900 бо 2500 ҳам хел безебе ҳастай ки тынныкаке ҳаст. Ана ҳамво агар бе даставка ҳисоб кунен, агар 1500 мешава пиндодода 1500 рубл. Метонем ки будуроен харидорӣ кунен, касе да обучение дар кора метонем ки будуроен. Баъд тем более агар вичат установит кунен, купон кати харен, агар бо вообще арзонтар мефурӯятонад. Салом, обучение чанд? Обучение 1000 рубл WhatsApp кати духтаро. Обучение 1 соат шумо да ҳамин 1 соат зиёдтиш кати мерасатонад. Чунки программаи пиндодо қин нестай. Просто регистрация вай вақт мегирад. Регистрация адреси каргоро закрепит карданаш вақт мегирад. Баъд дар бораи инами комментариёи итари утариёш магазиное ки дар гуҷо борои вай качественяй ко флагманский магазин. Ана ҳамвора фаҳмондан просто вақт мегира и всё. Ман хеле кашола кардан намегардам ҳамаи шуморо. Ҳам шумо мемонен вай чӣ хел гуфтам 60 тон мегарда. Ҳама хел обучение додана асабо монда мешава. Айшаноза як моҳ курс мегузаштай, шумо 5 ё 7 минут духтари маро нишон доден. Аллоҳ аз шумо розӣ бошад, хоҳари меҳрубон. Раҳмати калон апаҷон, раҳмати калон. Кӯдак барои хизмат кардан бояд ягон кор кунам.
так барои хизмат кардам бояд ягон кор кунам. Туда хуб ҷавоб гуфтани гап нест. Ман шуморо нафаҳмидам. Чӣ хеле хизмат кардан дар кор? Ман вообще не поняла. Беҳтарин зан ҳастен. Ҳар як влоги шуморо бесаброна интизорем. Раҳмати калон апаҷон. Так, салом алейкум, занҳои меҳрубон. Понятно. Если чё, не забудьте 02. Хорошо. Так, чё у нас ещё? Вай худаш ай шуморо угрожать мекуна. Ҳаромхӯр вай насиб намекунад ки. Бовар кунед, худам шокда мондам. Якум бор телефон кард, прямой телефон кард, телефона бардоштам. Тамоман дигар номеро кати телефон кард. Телефона бардоштам, ҳамин хел овози борик кати сар кард. Бо чӣ мега? Ты чӣ ҳақ дорӣ? Короче, диалог бурафт. Ман гуфтам, ты кӣ? Мега, ана, ты кӣ? Мегум, ҷавоб наметиҳад. Кӣ будагиша? Ман медонам, ки ты запис мекунӣ ҳамаро. Ман медонам, ки ты запис мекунӣ, мега, да? Гав задест, угрожать кардест. Чӣ хелай одам сразу тақа-так сари одам да мезана ку гапаш. Телефона киштам, WhatsApp да гузашт. Тин. Бо ҳамин хел сообщение дидам, ки ҳамин хели яктага да истода, сразу телефони бачаакам пешам да запис кардам, гирифтамша. Вақте ки прямой телефон кард, угрожать кард, уже дуюм борам ҳамин гап кор мешавад, да? Яҳё Умедзода. Мо дар бораи ҳамаи чӣ гап задистем. Иҷа занако ҷамъ шидиянд. Касе бизнес сар кардан мехоҳад, касе обучение гузаштан мехоҳад, касе мисол просто барои суҳбат даромадагиянд. Ман номеротона ҳамада додагӣ хоҳарҷон. Касе дар корай гуфта, ҳамин хоҳар нағз мефаҳмонатон. Раҳмати калон апаҷон, раҳмати калон. Номеротона мо не нависем барои обучение. Закрепит кардагияи номером нигоҳ кунед. Букво кати нависондагияе. Короче, где-то я месяц заказала две пижамы, 2 пижаму Шаноза. Она говорила, что принесу тебе туда-сюда. Короче, до сих пор мои пижамки не пришли. Духтаро. Короче, не знаю, одам чӣ хеле ҳастаи да одаму мардуму ҳастаи ҳозир бисёр шидиянд. Барои ма дар влогом гуфтагим, ки барои обучение хито як маълумот гирен. Тама фақат маълумот, обязательно чизе кор карданӣ ҳастед. Ман худам як бор ки шата хӯрдам, якта мошенникда фуромадам. Намехоҳам ки шумоам ягонта мошенникда дучор шавед, духтаро, потому что бовар кунед, шавҳарам инамеқа меҳнат мекуна, пула мебиёра, пул хонада бисёрай. Лекин вай истифода бурданаш, бовар кунед, медонед чӣ хел қиинай. Медонед ки чӣ хел вай эконом кардан дар кор, хона гирифтан дар кор, барои фарзандам кунам, барои иш кунам, барои уш кунам. Ҳама ҷора фикр мекунӣ, ҳамин хел нест? Чанд сум фарқ мекунад то Москва? Дугон бе доставка 1000 рублей фарқ мекунад доставкаш. Апаҷон наушник гӯшвораҳоро аз килош пул мегирад. Духтаро, любой бортона вай мекунанд. Кило мекашанд, бар мекашанд, грамм фарқ надорад. Любой таша бар мекашанд. Баъд агар боротона дюймаш хеле чӣ хел фаҳмонам? Бортон калон боша, куб ҳисоб мекунад. Так, хизмат ҳамин ки як хонаи фурӯшӣ дорам. Дар каналат реклама мекунен? Реклама, конечно, пулаки 10,000 сен, конечно, реклама мекунам. Апаҷон наушник гӯшвора ита хондам. Рублей фарқ мекунад доставка. Дугон бе доставка 1000 рублей фарқ мекунад доставка. Духтаро, вақте ки ай программаи пиндоду бор мехарем, плюс доставкаш ҳастай. Айма бисёриҳо бор мехаранд, фикр мекунанд, ки борошон арзон мебиёяд. Духтаро, не. Что случилось? Одеяло взять? Давай. Баъд фаромӯш накунед, духтаро, вақте ки карго боротона упаковка мекуна, ку коробка, скотч, ҳамаша ҳисоб мекуна, ашёти худтон мекуна ва я ашёти худшон намекуна. Фаҳмидед?
ма ҳамин дафъа борма дидам, ҳайрон шудам, гуфтам и чия ина, и $10 аз ходи чия? Мега худтон упаковка кардагиотон ҳам инами коробкое ки упаковка мекунем ҳисоб мекунем гуфта. апа ма ҳайрон, шумо ай уво қарздор набошед, бигирем милисиятен ҷамек нависондагӣ бовар кунен, инами худашку ай пишти тоҷико инамиҷа нотинҷай. Ози ма мегум ки медонам ки чап гирифтагиан, ҳози ма мерам малеш раз повод метиҳам, камакак ариза менависонам ку ва ё нигоҳ намекунанд занакай мардакай, мебардоранд мебаранд, ӯ кӯдакаш чӣ мешава? Медонем ки ва ё мегиранд кӯдакшона педаин мегирад, кӯдакшона мебаранд дар ягон ҷои дигар, ягон чиқирида мепартоянд. Уҷа ӯ кӯдака чӣ аҳвол нигоҳ мекунад, чӣ хеле нигоҳ мекунад, худо медонад. Ма алҳамдулилла ма худам модарам ма фарзандша фикр мекунам, лекин ма гуфтам ки давом тия ма вай қатъи диалог бурданӣ набудам. Ма бароям видеообращение асосан барои ҳамо буд ки кунша биҷиқа бишина ки лишний раз движение накуна дар шаҳри ғарибиай. И мисол Тоҷикистон нестай ки биёй як кас дига пиштгирид куна. Мерай ариза менависонӣ, тапатақ мебардора мерава. вай фикр кард ки ман метарсам як бор як видео бировардам, именно инам хеле видеообращение кардам барои именно подписчикои худам. Ай ма реклама гирифтанд духтаро, мо блогерҳо реклама мекунем, намедонем кира реклама кардестем. Реклама кардам, вай оказывается инам хел обучение мегзара, пули мардама мегира, 2 бор 3 бор 4 бор сообщение равон мекуна, ҳатто сообщениҳош истодайда дар телефонам равон мекунанд. Обучение баъд сообщениҳошонда ҷавоб намегардонад, баъд остак номери телефон чор намерава, мардум ёфта наметонаша. Фаҳмиден? баъда нависонданд ки ақаллан пулмона возврат кунад агар обучение нагзара гуфта. иш мега ма кӯдаки маъюб дорам, уш мега шӯи ма мазааш нестай, мега вай кор намекуна. хостам ки худам дар хонаи шишта кӯдаки маъюб кати пул кор кунам, лекин намехеле ка 10,000 ки ма ами қамо ҷамъ мекунам. ризқи кӯдак ма биридам, ҷамъ кардам, обучение бихарам. гуфтам ки намехелем кадан, мега видеообращение кардагӣ будам духтар. хулос история дуру дарозай. худо, ма видеомо удалид кардам, шу маҷбур карданд, гуфтанд кордор нашавай, одамода кордор нашидам. ина иҷа нигоҳ кунед, маълумот метиҳем мардумда бесплатна. ма зур намезанам ки ай ма одамо обучение бихаранд гуфта. мне это не надо духтаро, лекин одамое ҳастанд ки нормально обучение намегзаранд. ман мехоҳам ки ҳамин хел обучение бигзаранд ки чӣ хел мада обучение гузаштан дар кор буд. мефаҳмед? одаме ки ай сараш гузарондай мефаҳмад. ма инами хел обучение мегзарам, осонтар айда мисол фаҳмиш дай сразу быстрый старт метиҳин, одам давида мерава, ура қапида меисти, бест остатар бира, баъд яке гуфти гапо ки ай оста кати қуввати будагиш покиза тамом мешава, желаниям гум мешава. ай ҳамон хитои борза кас карда хоҷида чиқидак маҷога дромадо. инам хеле духтаро, инам хеле и дафъам нависондак фикр кард ки ма видеорам удалид мекунам. дар ӯ видео бовар кунед ҳама мега ки айби худтай. бисёриҳо мега ки значит ягон хел повод додаям, хеле угрожает кардастай, значит ягон хел повод дори. видео медироянд мардум, дар видеои ман лишний раз ҳичи нависондагӣ нест, номи ҳеҷ ка нест, ягон каса упомянут кардагӣ нест. ман всего лишь гуфтагиам ки одамое ҳастанд ки бо роҳи дурӯғ ай шумо мисол мехоҳанд ки мисол шуморо ҳамхеле обучение бихарен гуфта ҷалб мекунанд. гуфтагим як хело анака представить кунед ман кира гуфтам. алейкум ассалом, созен хубен, зиндаги рӯзгор? Да, пока да. Смотри мне Майнкрафт, не смотри, а то Майнкрафт мультик взрослый, тебе понятно? А что там ребенка назовет взрослый? Да, все взрослые, нельзя такие смотреть, только детские мультики надо. Алейкум ассалом. Салом алейкум. Алейкум ассалом, созен хубе. апа ҳамин пиндодову чихелӣ картаи Россия меша пайваст кунем. духтаро Рухшонаҷон, хоҳарҷонен, апаҷонен, картои Россия ягонташ пайваст карда намешава. хато накунед. картои Россия ҳозир ҳама банк шумода картаи мир метиҳад. дар уҷа шумо пиндодов бидроен агар мебинед ки шумо картаи виза пайваст карда метонед. какая Шахноза актриса, я прям в шоке. Ну да, ҳар кас ҳунари худшами хел нишон метиҳад.
лекин ҳунар дора, ҳамузанак ҳунар дора, ҳунарша нишон додеста. Так что духтаро ай пишти ҳунарш яхело ҷабрдида ҳастанд. Чӣ корае апа? Ма хонашин? Так, апаҷон Шаҳноза ном шайъу нагӯ гап хайф нагӯ гап хайфай накун. Ҳо, ма диалог бурдагӣ нестам, қатиш бовар кунед, диалога давом надодам. Амин дита галасовойша успет кардам, запис кардам, сета хидам галасовой отправить кардагим, якумашда гуфтагим ки мисол угрожать кардан и статья дора. Чӣ хеле ки шумо да гуфтам? Иду сан. Статья дора гуфтам, ҳамун галасовой равон кардагӣ мара мега ки ҳамин галасовоёта мебурорам интернет шармандаат мекунам. Духтаро он чизе ки ҳақиқатай ман наметарсам. Ман галасовои хидма удалит кардагӣ нестам. Дар ваям истодай, дар хидмам истодай. Симай. Чизе ки ма вайда равон кардагим ҳамаш истодай. Ана вай чизе ки равон кардаге удалит кард. Ана ки нигоҳ кунед ки метарса мисол. Мара меган ту метарси. Хеле ма ай ҳичка наметарсам. Беғарзи ай худо ай ҳичка наметарсам. Угрожай мекунад, дигар мекунад. ҷони мара соҳибаш танҳо Аллоҳи меҳрубон Худоим таоло нахоҳа ку касе набоша зур бизана ҷони мана гирифта наметавона. Поэтому шум девона шидам, бовар кунед саҳар анхел асабошон вайрон рафтан ки тинҷ шидан метавонед занак мегам. Ма гуфтам ма агар тинҷ бишинам ҳамиқа мардум мега хабка даҳани мардума мепӯшен. Инам хеле гапу кор бисёр мешавад. Як бор нишон тиен, ҳамин мардума роша нишон тиен ки дигар одамо фреб накунанд. Меган ки чӣ кор мекунӣ, худа реклама мекунӣ, туда сюда гап мезананд. Гап задан дар курай вообще-то. Гап задан дар курай. Муҳаммад Али шумо ози иҷа гуфтестен ку 2 юан мегира гуфтестен ку 2%. 3% мегира. Комиссияша гуфтанӣ бошед агар вақте ки бора платит мекунен ҳар якташ агар якта ба якта платит кунен агар ҳар якташда алҳамдулилла 3% комиссия мегира. Шумо корзина добавит кунен, ай корзина баъд ҳамаи чизе ки худтонда дар корай харид кунен, комиссияш беҳад кам мешавад духтаро. Комиссияш беҳад кам мешавад. Эвай итак дидеста ина мардум омадеста нависондеста ма асосан ютуби худша вай кардагим заблокировать кардагим наметавона биромада. Но комментария бидроен ҳамуҷа сета хато накунам Нигора Омина ба яктай дигар номаш буд аёдам биромад именно фамилияи худаш кати мебираеву чтобы просмотр шава гуфтада ҳарчи парчи нависондаи духтарома он чизе ки роҳи худам дар ростум наметарсам духтарома ай проблема намегрезам. Чизе ки аз проблемаро рушда нигоҳ кунӣ ҳал кунӣ ҳаму ҳал мешавад. Ҳал накунӣ ҳамин хел мондан мегира. Все равно ай пушти дум ба дум ҳаму проблема омадан мегира духтаро. Фаромӯш накунед. Ғарибида чи дар кор? Конечно духтаро ғарибида чи дар корай? Чи дар корай? Инами кор, инами гап чи дар корай? Мисол ҳами ма якум навбат фарзандома фикр мекунам да. Любой кас худша фикр куна ба кори худаш авора шавада. Саволи мана пура ҷавоб тиен. Ҳамаш упаковка, доставка, ҳамаи расходое ки чанд сум фарқ мекуна. Ҳами гапи беҳудара монена. Касе разбор мехоҳа отдельно прямой эфир куна, мардуми мо дигар кино мекуна. Не, просто дар комментария савол-ҷавоб бисёр шудестай. Мега ки мисол айби худтай. Барои мо ма гуфтам ки эфир кунам, биёен мардум мисол чӣ саволе доранд пурсанд. Чим ай худшон хулоса бировардана, як бор пурс баъд хулоса бирор мега. Чокаден занакоште. Оз як минут духтаро и кӯдаки мара бинед. Ҷангу ҷанҷол дорам. Боня! Мухаммад! Что происходит? Телефон меня кинул. Не кидайся телефоном, он же сильно бьется, сына. Мне никто сообщение не отправлял. На. Да, я ему мультики поставлю. Подвинься, чтобы он тоже мог полежать и телефон смотреть. Ну, у него же телефон отключен был, поэтому он хотел с тобой мультики посмотреть, сына.
Нет, он не хочет твой телефон забрать. Он просто мультик хотел посмотреть. Так, омадам духтару. Кани. Телеграмда ёд метанапа. Телеграмда, конечно, маълумотҳо ҳастай духтаро. Дар уҷа ёд додагиҳо медроен. Телеграм канал дар уҷа вайда. Видео, ссылка, ҳамаи чи ҳастай. Баъд духтаро акция мешавад. 1+1 дар бораи уҷа бо тамома маълумотҳои дигар мегирен. Обязательно подписаться кардана фаромӯш накунед. Мисол якта футболка мегирӣ, якта дига подарка, вообще нархош духтаро арзон. Арзон. Ҳичка намегӯям, мисол шумо да ин хел маълумотҳоро гирифтан, ссылкаи ҳамин хел аксияҳоро гирифтан, медроен программаи пиндовдов. Фикрон парешон. Медроен вайда телеграм-каналам да. Телеграм-каналам англисӣ кати модари меҳрубон нависонен меброя. Ой, саро мекафам. аз Тоҷикистон кадом карта қати хитои бор заказ карда мешавад? Любой намуди картаи виза. Любой намуд картаи виза. Чунки мада обучение гузаште мада гуфтан ки фақат картаи алиф мешава гуфтан. ҳумора кадам рости гап ҳумо кати натонистам. Дигар намуд картао кати духтарода пайваст кардастем шидестай гузаштестай. Баъд духтаро касе ки ҳозир дар ҳамин оплата кардан бисёриҳода проблема баромадасай. Типа идентификация мепурса ку загрузка шида мерава. Круг тама. Ана ҳамон вақт 2 рӯз программаи пиндовдода надроен оплатит накунен. Баъд 2 рӯз пас вай айсари нав медроен. Якам полностью телефонтона перезагрузка кунен. Баъд медроен и кодтона мезанен ку 6 рақама и 3 рақама кодтона мезанен, оплатит мекунен, бемалол оплататон мегзара. Бисёриҳошон ҳозир ҳамин хел проблема кати дучор шудастанд. Беҳад бисёра. Ки мехоҳад кор кардан? нависен дар телеграмам. раҳмат апас саволумда ҷавоб доден. Саломат бошед духтарон. Ман касе чи саволе дора саволотонда ҷавоб метиҳам. Конечно, хитои мода шудай. Но хел по факту бигирен касе ки мисол просто сабр кардан дар кораи бортона. То 1 моҳа бисёриҳо бесабран барои мо харид намекунам. Просто мерай ай бозор харид мекунӣ миёй. А так касе ки сабр дорен бизнес сар кардани ҳастен дар хона шита духтаро метонен ки заказ кунен. Ай минимум пул сар мешавад ҳамин заказ кардан як борда. Группача мекушоен. Тарзи группа интернет-магазина кушоданаш интернетта нигоҳ кунен. Интернет-магазина кушоданаш ин группа мекушоен. То 200 000 метонен ки одам добавит кунен духтаро интернет-магазинтонда. Просто сурат равон мекунен, нархи либостона добавит мекунен и всё. Баъд одамо личкатонда менависонанд чи дар корайтона. Пас заказ мекунем, пулшона пешакӣ мегирен и ин ҳамин хел бизнес сар мешавад духтаро. алайкум ассалом. Чӣ ба намешава агар эсхата виза бошад? Духтаракои ма гирифтесанд ҳами эсхата виза кати. Чӣ проблема бировардастай ки шумо да? Чӣ мега? Дар хонаи Хитай? Чӣ дар хонаи хидмай? Маҳмадалиҳо шогирдаки маам якташ вай каргои шуфу интихоб кард, ҳоли бор заказ кардай наомадай лекин хеле чӣ хел бигӯям бисёр таъриф кардастанд, но оли ягон шогирдам гирифтагӣ нестай, заказ кардагиянд. Боршона бигиранд бо мисол нигоҳ кунен, телеграм-канал медроен, телеграм-каналда бисёр бадай каргоҳо, тарзи каргоро кофтаанд духтарон, но обязательно бисанҷен адресошона. Ай ма Краснодарда ёфтам, ай 30 кило сар мешава, урусҳо кор мекунанд, нигоҳ кунен, $3 где-то бигем плюс-минус $3.5 мегира и плюс 1% ай нархи бортон барои страховка мегира, пули упаковка мегира. Можеш посмотреть пока. Пули упаковка мегиранд, хулаш бо ҳамаш ҳами бигем ки мебиёд $4.5. О, рафти кофти омади зузу? Да. раҳмат барои ҷавоби савол. Аллоҳ аз шумо розӣ бошад. Омин. Бовар кунед духтаро комментария медиром ку
ай пишти наворам, ай пишти маълумота ҳамин хел дуоҳои нек кардагиян. Худо баракаи ван ҳамин хел калимаҳои нағза мехонам, ҳамин хел настроениҳоам нағз мешава ки Омина Ганиева да Ёсамин Ёсамин ша ёдам бироварда. Инам хеле бироварда. хай Аллоҳ ҳар як меҳрубон, Аллоҳи меҳрубон ба ҳар яки мо инсоф тавфиқ диҳад, чунки беғарзе хел бигӯм бисёре ай худо дур шудагианда. Мусулмон мусулмона фреб мекунад, мусулмон мусулмона угрожает мекунад. Озе ай ҳамин хидиё бутарс мекунад, ай урусоне, ай хитон, ай наздикотон бутарс мекунад. Апа раҳмат, апаҷон, апачанд саволе додемам, ай мара ҷавоб надодесан. Нависонен Муҳаммад Кабиров, саволтона надидам рости гап. СМС бисёри бад, ай иногда стрелкачара зер мекунам, ку сразу поён это сообщение да парида мера, баъд поён када наметунам. Салом духтарако, сӯзен ҳамакаса. Алейкум ассалом. Сӯзен хубен Фарида? Апаҷон, да куб чанд сум мегиранд? Як кубтон $250, $240, $230, $260. Смотри, это детская игра. Можешь играть, посмотреть пока, да. Это же игра. Аминь, аминь. Зик нашей нападжон, рахмат калон. Эх, худора шукр, хай. Ма якон фикр кардам, якон кори айби кардам, барои чӣ маро хеле угрожает дорад. Медурам худам видеома 10 бор тамошо мекунам, дар куҷо хато доштам, дар куҷо кира гуфтам, номи ягон каса гирифтам ё нагирифтам. Мебинам ҳамаш нормально, прилично, обучение. Нархое ки мардум мебинам, ҳамун по факту гап задагим, ҳамуда мега ки мара гап задай, историяи мара мондай. Ай ма хай, одамо мефаҳманд, утари, ягон кас фаҳмидагӣ нест. Почему их хеле менависонам? Тамоман қабул намекунад карта эсхата визара. Бо банк аз сари нав пайваст шавед мегӯяд. Так, картатона вай кардаген, активировать кардаген. Виза чия? Картатон. Виза Голд или обычный виза? О, салом. Тарсондан та дунёро бесоиб дидан. Майли ака, майли мара хадам да угрожает кунам, мада фарқ надора, шаварам да угрожает кунам, фарқ надора. Мо одами калонем, хадмона пуштгирӣ када метонем. Вақте ки кӯдака мерасонанд, любой модара ҷои нозукиш фарзанд ай духтаро, ҳамин хел нест? Фарзанд нозукии ҳар яки моҳ ай духтаро. Нодуруст хонден апа. Тамоман қабул намекунад карта эсхата визара бо банк аз сари нав пайваст шавед мегӯяд. Шумо ҳаму вайтан мада нависонен, Курбонализода занак бошен, агар мада нависонен, картатона пайваст карданша ёрдамтон мекунам. Ой, саром дар карден. Дуруст хондем Мамадали Кабиров. Куҷора? Зиқ нашен апаҷон. Апаҷонша нагуфтам, бахшиш. Тарсондан та худо мега ай фарзандот мемонӣ мега. Чӣ мегӯӣ дига? Хулас, короче, бисёриҳо хоҳиш карданд ки номер телефонша дигар шамонам намондам, рекламаш намекунам. Вайда именно ҳамин дар кора ки чтобы вай реклама кунем, канали ва обратно просмотр бигира ва вайда инам хеле одамое ки ҳоли намефаҳманд, мисол занако чи хеле содан сразу мегӯянд ки хай як бизнесака мешава, мера бовар мекуна, пул мепардоя, а там уже нарх наво другое тама. Вақте моям обучение шумо бояд гире курс ташкил кунем, баъд бояд ҳамин хел ҷанг шавад. Барои чӣ ҷанг мешавад? Ман нафаҳмидам. Тошматов. Апа ҳамин купонора чӣ хел фаҳмем ки чӣ хел истифода барем? Это фишки, это просто игра. Да, монетки собираешь. Иди в зал, сыночек, у тебя телефон там звук громкий. Духтаро, купона, если агар шумо вичат надошта бошен, вичат регистрация кардаги набошен, купонора истифода бурда наметонен. Афсус.
акциёшонам ҳамин хел духтаро обязательно вай кунен. Тухмча метия дароҷа сета тухмча меброя купонаи хушрӯ метиан. Так, 1 минут духтаро шавҳаро нависондестам ма. Так. И как отправить мне его? Так. Угу. Всё. Так, ба куҷо савол додаин? Хоҳарҷон ба Аллоҳ спораем, ин дунё кирои хеле гапу ҷанг надорад. Ма ҷанг накардам духтаро, ма просто предупреждение додам, накуна корша давом натия, на асаби худша вайрон куна, на асаби мара. Мисол одам ба гандагӣ биқапа, ма духтаро, ма фаришта нестам, ман тарафи гандагим ҳастай. Тарафи гандагим ҳастай, ма просто телефон кати нанависондам. Менависонен гап бисёр мешавад. Ҳамин хел видео обращение типа вай дашид, вай кункуни ма мегардад духтаро. Видеома тамошо мекунам, мега ки ай пушти лайку вай мекунӣ. Конечно, вақте ки ман маълумот бепул медиҳам, лайку комментарий бисёр шавад, бо дигар аудиторияе ки мисол одамое ки дар корай сразу мебинанд, рекомендация ютуб да меброяд, мебинанд. Мада мотивация мешавад. Конечно, чӣ ба не? Рӯи рост мегӯям, лайку комментарий мада дар корай ютуб каналам пеш меравад. Ма ира не скрываю, хурсанд мешавам вақте ки меҳнати мара як аз дастгирӣ мекунам. ҳохе дар як бозор чанд фурӯшанда ҳичи худоим таоло ризқи додагиш боша, ҳама одам мебиёя ба почакҳои худаш пеши худтон мерава. окей ки айсар бифаҳмон илтимос. Ӯ як блогере ҳаста ки мисол мега ки ба ҳамо 2500 подписчикот пачақта меброро, мега мепарона, мега. Боня, чё происходит? Что кинул? Озер духтаро. Давай. Озер бегем второй ямину. Если сейчас Мухаммад пройдет свой пить. Будь здоров! Я сейчас подойду, тебе мультики включу. Так, омадам духтаро. Духтаро, айфабирлик фан хурдан, ака навбати курс сар шид, потому что одамо худшона нишон наметиҳанд. Пула перевод мекунен, ки да перевод кардесне намедонен, ёфта наметонен, милисада мерен, мегӯянд ки худтон айб дорен, ки перевод карден. Фаҳмиден? оз мошеннико бисёр шидаге мегӯянд. Раҳмати Аллоҳ шумода саломат бошен. Ҳамада хай, зузумайли Аллоҳ нигаҳбонтон. Апа шумо кадом шаҳр даен? Мо шаҳри Краснодар даем духтаро. И як блогерай духтаро. Блогерай ки мисол фикр кард ки 2500 одам нест, 10,000 одам ин одамаҳай. 1000 бор шукр, чӣ қадаре ки одам набоша ваям одамай подписчикомай. 10,000 рублей да курс харидам, то хол карта пайваст накардам. Фаҳмо духтаро. бале зан ҳастам. Аллоҳ ба шумо. ӯ я беақл фаришта. аз дастгирии шумо як мусулмон соҳиби як бурда нон мешавад. Парвардигор чӣ қадар аҷру подошт метия шумода. Омин, омин духтаро. худоим таоло додагиш да шукр духтаро. чанд қашид эфира? Эфира 1,5 соат шидестай духтаро. мегӯянд дига картаи визара соз қабул накардестай виза.
байн мера уста-уставича далипек қад меша. Не, духтаро, просто загрузка мешава, дар кор мешава. Чӣ мегӯям, программа пиндовдо камтар кашлок шкати проблема мешавада. Вақте оплатит мекунен як бор ҳамихеле мешава, баъд вақте ки 2 рӯз 3 рӯз вайда намерасем программада, худаш кушода мешава. Программа худаш кушода мешава. Аймам ҳамихеле шидагӣ буд. Ман бисёри баъд код равон кардам, нафаҳмидам. Бисёри баъд код равон кардам, картам вообще заблокировать шуд. Очам рафтан банк, айбанк разблокировать карда омадан, баъд ма дар омадам. Бовар кунем, партофта мондагӣ будам ма омӯвайма. Пиндовдома. Дилим ҳам қахна кешидагӣ буд ки салом, алейкум ассалом. Созен хубен? Аллоҳ ва шукр. Бесам шукр. Духтаро, эфира ба охир мерасонам. Худо хоҳад бо эфир мекунам, чахчах мекунем. дар бораи обучение духтаро ватсапам да нависонем. Касе ки обучение плаке гузаштанӣ бошад, ватсап. Касе ки бесплатно обучение гузаштанӣ, телеграм бигзарем. Что там, мама, сына? Смотри, смотри, машинка едет. Видишь? Майли, духтаро, Аллоҳ нигоҳбон то видеои оянда, то эфири оянда. Да, сына, подожди, я эфир отключу. Подожди.